идомаи хониши бадеии романи мавҷи муқтадир. мебоист Пулот роҳи дуреро паймояд. дар ин роҳ пайдо шудани мошинаи роҳгузар ба сӯи бахмалқишлоқ амри маҳол буд. Пулот қарор дод, ки биёбонро бурида ба роҳи оҳан барояд. чандин истгоҳро дар поезд тай намояд, ана баъд ба зодгоҳаш бахмалқишлоқ пиёда равад. ҷомадонаш дар китф ба атроф як назар афканд, ки пашае пар намезад. ба тарафи сохтмони иншооти геси оянда роҳ гирифт. дар он ҷо ӯро ҳеҷ кас намешинохт. вай каналро бурида гузашта, бори дигар ба қафояш нигарист. хоктӯдаҳое, ки бинокорон берун бароварда рехта буданд, пеши хати каналро гирифтаанд. монанди он ки вақти савғозро тарк карда рафтанаш чизе ба дилаш ханҷол зада ба дард оварда буд. ҳозир ҳам бо ӯ айнан ҳамон ҳолат рӯй дод. ҷое ки дар он арақ рехта кор мекунӣ, зиндагӣ омӯхтаӣ, ба ақлат ақл ҳамроҳ шудааст, барои ту чӣ қадар азиз аст. ба қадр ва ба дилат наздик мешавад. Пулот аз алам лабонашро газида, сарашро поён афканда, ба тарафи роҳи оҳан қадам зада мерафт. дар ҷо-ҷои осмони саҳарӣ ҳоло абрҳои пароканда сайрогашт мекарданд. ба назари ӯ ҳамин абрҳо ҳам гӯё абру турш карда, таҳдидоварона менигаристанд. дар биёбон бод ба чархзанӣ сар кард. шаҳре, ки дар он гес сохта мешуд, беҷо шаҳри бодхона номида намешуд. шамоли авҷкунанда бо зарб ба Пулот зада ӯро гаранг мекард ва қариб буд, ки аз пой афтонад ва нахустин зарраҳои барф борида омада рӯяшро сӯзиш гардониданд. атрофро фаввораи торикӣ фаро гирифт ва ҳангоме ки бурон шиддат ёфт, замину осмон аз барф сафед гашт. акнун Пулот медид, ки шамол дар биёбон бо тундию тезӣ чанги барф ва гирдбоди сафеди хурдро ронда мебарад. вай мешунид, ки дар ҳаво барф чӣ хел хиширос карда ва дар зери по ғиҷирос мезанад. ҳама ҷоро барф зер карда, фарқи роҳ ва бероҳа душвор шуда буд, ки дар ин гуна ҳаво роҳгум задан аз эҳтимол дур набуд. аммо ақли Пулот аз қаҳру ғазаб ва дарду алам тира гашта буд. бинобар он дар пеш роҳ аст ё бероҳа тамиз накарда, бо сандуқи синааш мавҷи сафеди бодро бурида ба пеш мешитобид. вай қадам мемонду қадами мондааш зиёд намешуд, зеро баъди беморӣ ҳанӯз хастагӣ ва бедармониро ҳис мекард. ва ҳангоме ки кашола шуда ба роҳи оҳан расид, шаб ҳам шуда буд. вай пеши по ба хати роҳи оҳан дакка хӯрд, дар ҷояш истод ва намедонист, ки ба кадом ҷониб равад. ба соаташ нигоҳ кард. падараш онро ҳангоми ба фронт рафтанаш тақдим карда буд. аммо дар торикӣ рақамҳоро фарқ карда натавонист. акнун ба кадом тараф биравад, ба чап ё ба рост? куҷост истгоҳи роҳи оҳан? Пулот дар байни бурону барф танҳо меистоду дар дилаш ҳам ба Турахонов лаънат мехонд ва ҳам ба худ, ки бе ҳеҷ андеша саросима ба роҳ баромада буд. барф ба нимтанаи аз сардӣ яхкардаи ӯ мезад, ба пешонааш ва ба чеҳрааш мехалид. Пулот гӯё ҳамаи инро ҳис намекард, ғарқи андешаҳои худ шуда буд. ниҳоят вай даст афшонда, рӯяшро ба дасташ панаҳ карда, таваккалан аз рӯи шпалҳо ба тарафе, ки рост омад, рафтан гирифт. зеро тахминан вай бояд ба ягон стансияе расида равад. вай намедонист, ки ҳозир аввали шаб аст ё нисфи шаб.
дар торикӣ мерафт. дармонаш хушк шуда мерафт, афтида хеста бо қувваи охирин пеш мерафт. аммо на роҳ охир дошту, на бурон ва на шаб поён. ба нохост пояш хеҷида афтиду рӯяш ба оҳани роҳ зад. ҷомадонаш ба пушташ сахт расид. дасташро ба замини яхкарда такя дода, аз ҷо бархоста нишаст. хавотиремӯзона пешона ва рӯяшро даст-даст карда дид. хайрият, хун намеравад. фақат пешонааш дар ҳол ғорӣ шуда баромадааст. Пулот ба ин нишонаи сафари пур аз ҳаводисаш хандааш меомад ва худ ба худ аз дил гузаронид. аз афти кор сохтмон ба рафтани ман муқобил аст, зеро он дар роҳи рафтан ба хонаам аз бурону барфу ях ва ниҳоят аз торикӣ ғаве партофт. Не, акнун роҳи ақиб гаштан нест. монеаҳоро ҳар чӣ қадар ки бошанд, ман бояд аз онҳо гузар кунам. пулот худро лаҳзае ба солдате монанд кард, ки баландии фатҳнопазирро бо ҳамлаю ҳуҷум мегирад ва ин фикр ба қуввати ӯ қувват ва ба рӯҳаш рӯҳи наву тоза зам мекард. баъд вай ҷаҳида бархоста ба пастии канори роҳи оҳан фаромада, қад-қади он бардамона қадам зада пеш мерафт. ба пеш, фақат ба пеш. аммо ӯ акнун пойҳояшро ба зур бардошта мемонд. ниҳоят монда шуда аз ҳол рафта буд. ҷомадоне ки бар дӯшаш монда мебурд, устухонҳояшро сахт фушурда ва зер карда, ба обу арақ ғӯтонида, нимтанаш ба пушташ тамоман часпида буд. ба нохост Пулот ба хотир овард, ки дар канал кофтан ана ҳамин тавр бо ҷаҳду ҷадал ва ба обу арақ ғӯтида кор карда, баъд вақти ба дамгирӣ баромадан сард шуда тобаш гурехта буд. бинобар он набояд биистад. бар қасди монда шуданаш равад. бурон шиддат ёбад ҳам вай бояд равад. қатъи назар аз монда шудан, қатъи назар аз бадии ҳаво, вай бояд пеш равад. вай китфони тари либосаш часпида мондаро як ба ҳаракат оварда ва чизҳояшро бобтар дошта, боз бо суръат ва шитоб пеш мерафт. барф ба чашмонаш мезад. рӯяш чӯб бар ин шах буд, аммо лабонаш хушкида, ҳамчунон замине ки баъди жола аз гармӣ сафолак мебандад, парсин баста кафида буданд. ташнагӣ ӯро азоб медод. оби чашмонаш меомаду бо дасташ пок мекард. тамоми қувваташро ба кор бурда, роҳашро давом медод. дар торикӣ ба санги калоне дака хӯрда афтид. баданашро кадом як хор харошид. бораш аз пушташ боз ба як тараф ғалтид. ана дар ҳамин лаҳза вуҷуди ӯро як садои гулдуросӣ пахш кард, ки гӯё ба сараш осмони аз ях иборат ё хонаи оҳанине бо ғиҷиросу ҷангар фурӯ мерехту ӯро майда мекард. аз он гӯшҳояш маҳкам шуданд. ӯро тарсу ҳарос пахш намуд. чӣ гап шуд, ки ӯро ҳарос гирифт? баъд дандонҳояшро бо ҳам совида, сар бардошт, ки дар баландӣ аз паҳлӯяш поезд мегузарад. хати роҳи оҳан намоён асту аз чархҳо як зайл оташ мепариданд. аз ҷой бархоста сабук нафас кашид ва барфи ба либосҳояш часпидаро афшонид. ҳамон вақт ҳис кард, ки собунаки зонуяш дард мекунад. эҳтимол устухонҳои зонуям вақти афтидан кафида бошанд, хаёл мекард ӯ. танҳо қувваташ ба ҳамон расид, ки ба чизҳои ҳар тараф пароканда афтидааш гавак кашида равад. вай рӯи ҷомадонаш нишаст. устухонҳои баданаш дард мекарданд. ҳалқаш қоқ шуда буд. шикамаш гурусна мемонд. миҷаҳояш то рафт пӯшида мешуданд.
ин ҳолат дер давом накард. Сараш оҳиста ба сари дилаш афтиду чашмонаш худ аз худ пӯшида шуданд ва ӯ дар таъсири улоси бурон ва хишир-хишир алагӯии барф ба ғанаб рафт. бо ҳамин вай вақти сапедадам бедор шуд. бурон ором гирифта буд. барф он қадар бисёр наборидааст, зеро заминро тамоман напӯшонида буд. дар пеш панҷараҳои пули оҳанин намоён буданд. ана аз барои чӣ поезд ин қадар гулдурост мезадааст. он аз купрук мегузаштааст. дар тарафи рост саҳроҳои барфпӯшидаи пахта намоён буданд. пахта тамоман ғундошта нашуда ба назар кӯракҳои ношукуфта намуда меистоданд. барои ин кӯракҳои ҷамъ нашуда дилаш сӯхт. аз он ки вай дар ҳар як кӯрак ҳисси меҳнати дасти одамонро медид. зонуҳояш ва оринҷҳояш ҳозир ҳам сахт дард мекарданд. эҳтиёткорона аз ҷой бархоста ба тарафи руд лангон-лангон рафт. оби руд дар соҳил ях баста буд. Пулот дузону нишаста, яхи тунукро шикаста, бо ҳарду кафаш об гирифта нӯшида буд, ки аз сардии он дандонҳояш ба дард даромаданд. Пулот аз ҷой бархосту бо дасташ даҳонашро пок карда худро рост гирифт. чанд ҳаракати муқаррарии варзишии баданро иҷро кард. дилаш хурсанд буд, ки аз он ки вай аз бурон, шаби торик ва сармо зафарманд баромад. рӯз равшан, осмон шишабарин соф буд. субҳ низ гӯё қомати худро рост месозад. оҳистаю ором китфонашро меёзонид. ана акнун хоби ғафлатро аз худ дур андохта, дар пораи оина, дар гӯшаи офтобе, ки дар уфуқ намоён мешавад, чеҳраашро оро ва сайқал медиҳад. рӯшноӣ ва тароват мегирад. чӣ гуна аст саҳари аҷоиб! ҳаргиз бовар карданат намеояд, ки андак вақт пеш дар ин ҷо бурон ғоратгари табиат талотум мекарда бошад. агарчи вай аз бурон зафарманд баромада ва аз ҳавои софи саҳарӣ сер шуда бошад ҳам, дар дилаш як норизоӣ ва тирагиеро ҳис мекард. худаш ҳам намедонист, ки ӯро чӣ ин қадар азоб медиҳад. осмони софи дили ӯро гӯё сояи кадом як абре торикӣ мекард. эҳтимол ин аз он сабаб буд, ки мактуби аз падараш омадаро то ҳанӯз хонда натавонистааст. не, Пулот ин мактубро ҳаргиз фаромӯш накардааст. он мактуб дар ин роҳ дили ӯро гарм мекард ва қувват мебахшид. мактубро вай барои он хонда натавонист, ки вақташ танг буд. ҳоло ба ҷуз мактуб дар бораи ҳеҷ чиз фикр ҳам намекард. вай таҳаммулро пеша карда, бори дигар ба об хам шуду рӯяшро шуст. бо рӯймолчааш пок кард ва ба назди чизҳояш омад. ба болои ҷомадон нишаста, хати секунҷаро гирифта ба хондан шурӯъ намуд ва фикру хаёлаш тамоман ба он банд шуда рафт. дар пеши худ вай фақат падарашро медид. овози андак гирифта, вале фораму хандаомези ӯро мешунид. манам ман боз ба муқобили фашистҳо меҷангам, писарам, навишта буд Ҳайдар. қисми мо ба душман ҳуҷум карда пеш меравад. ба хат навиштан гоҳ-гоҳ вақт мешавад. як мактубро 3-4 бор вақт ёфта навиштан лозим меояд. лекин ман аз ин хафа нестам. мо ҳуҷумкунон пеш меравем. оҳ, ҳуҷум кардан ба фашист, писарам, чӣ қадар нағз будааст. аммо дар айни замон зулму ситам ва ғоратгарии дар заминамон кардаи ин фашистонро дида дил ба дард меояд. дорҳо, хокистарҳои сӯзон ва ҳандақҳоеро, ки одамони бегуноҳро паронида дар онҳо гур кардаанд, ҳамаи инро дида аз чашмонамон ашки қаҳру ғазаб равона мешаванд. эҳ писарам, онҳо
сазои ин бадкирдориҳои худро мебинанд. ман аксар вақт дар бораи он фикр мекунам. партизанҳои мо ва баъзан худи мо солдатҳоро ҳам интиқомҷӯёни халқӣ меномем. мо интиқомҷӯ будаем. оё моро ин тавр номидан аз рӯи адолат аст? оё мо интиқом мегирем? қоидаи ягонаи қасосгирӣ ин аст: хун ба хун, ҷон ба ҷон охир. мо аз рӯи ин қоида амал намекунем. ҷаллодҳои фашистӣ кӯдакони маъсуми моро беамон ваҳшиёна мекуштанд ва гурезаравон ҳоло ҳам мекушанд. оё мо ба куштани кӯдакони онҳо теғ кашида метавонем? оё мо вақте ки ба хоки Германия қадам мегузорем, монанди онҳо рафтор карда хонаҳояшонро оташ мезанем? оё мо монанди онҳо асирафтодагонро ранҷу азоб медиҳем? ҳаргиз не. аммо душмани разил сазои ҳамаи кирдорҳои бади худро мебинад. аммо ин на интиқом аст, балки ба он ҷазо додан аст. ин ду чизест, ки аз ҳама фарқ дорад. писарам, мо ба халқи немис не, балки бо фашизми он меҷангем. вазифаи муқаддаси мо фашизмро нобуд кардан аст, ки на решааш монанду на рӯҳаш. аммо ба фикри ман, барои ваҳшонияти фашистон бисёри халқи оддии немис, ки фирефтаи Гитлер шудаанд, як андоза ҷавобгар ҳастанд. аз онҳо мо интиқом гирифтанӣ нестем, лекин барои рафтори кӯронаашон мо аз гуноҳашон ҳам гузашта наметавонем. дунёро ба вартаи ҳалокат ана ҳамин беғамӣ ва рафтори кӯронаи онҳо андохтааст. ба одамони оддӣ бисёр чиз вобастагӣ дорад. дар ниҳояти кор тақдири сулҳро онҳо ҳал мекунанд. ҳозир ман ба муқобили фашистон меҷангаму дар бораи он фикр мекунам. баъди ҷанг немисҳо бо кадом роҳу тариқат мерафта бошанд. барои он ки ин ҷанг ҷанги охирин бошад, ихтиёр дар дасти одамони оддии немис, ихтиёр дар дасти халқҳои оддии тамоми рӯи замин аст. ин гапҳоро ба як тараф монем, писарам. аз афти кор ман бисёр фалсафаронӣ кардам. беҳтар аст, ки ман ба ту дар бораи як қаҳрамонписар ҳикоя кунам, ки вай ба ман бисёр дӯсти қадрдон шудааст. мебоист, ки мо як қишлоқро озод кунем. ба он қишлоқ наздик рафтему дигар як қадам монда натавониста дар ҷоямон истодем. дар байни мо ва қишлоқ саҳрои васеъ буд. душман онро ҳамчун дар рӯи каф дида парронида метавонист. аниқ карда шуд, ки дар сурохии зангулахонаи калисои нимвайрона пулемёте рост карда шудааст ва он ба сари мо чун борон тир мерезаду мерезад. маълум, то ин нуқтаи оташфишонро зада нест накунем, пеш рафта наметавонем ва қишлоқро ба даст намедарорем. шабона аз торикӣ истифода бурда, разведкачиёни мо чандин бор ба тарконидани калисо ҳаракат карданд. бадбахтона ҳамаашон аз тири душман кушта шуданд. писарам, дар ин ҷо ҳоло зимистон, ҳама ҷоро курпаи барф пӯшонидааст. мо дар рӯи барф мехобидему хаёл мекардем то ба он калисо чӣ тавр рахна карда гузарем. ногаҳон дар пеш шӯълае ва аз паси он гумбуросе баланд шуда калисо ба ҳаво парид. мо аз ин хурсанд шудем, лекин намедонистем, ки онро кӣ тарконда бошад. аз разведкачиёнамон қисмашон ҳалок шуда, боқимондаашон баргашта буданд. мувофиқи маълумоте, ки мо дар даст доштем, дар ин раён партизанҳо низ набуданд. аҷоибати кор ин, ки калисо буд, нобуд шуд. дар субҳи дам мо ба ҳуҷум гузаштем. фашистони қишлоқро монда рафта буданд. аз афти кор фаҳмида буданд, ки муқобилият нишон доданашон ҳеҷ фоидае надорад. ба ҳамин тариқ мо қисми муҳими роҳро ба даст дароварда, он мавқеи ҷанубӣ
ва шимолии душманро бо ҳам мепайваст. ба ҳар ҳол ин ғалабаи калони мо буд, вале мо фикр мекардем, ки бо ин кораш ба мо кӣ ин қадар фоида расонида бошад. аз тарафи рости қишлоқ руде мегузашт, ки ҳоло он яхбаста буд ва мо лозим буд аз ин дарё бигузарем. ба ин дарё наздик шуда, мо садои беҳолонаи касеро шунидем. эҳтимол ӯ моро ба ёрӣ даъват мекард, аммо ӯро мо намедидем. садо боз ёрӣ мехост. мо аз рӯи ях ба тарафи овоз рафтем. бинем, ки дар ҷойи барои об гирифтан сурохкардашудаи ях бачае хоб аст. яхи атроф аз хун сурх. бача ба сараш будёновка пӯшидааст. ситорааш ҷило медод. аз ҷони бача рамақе мондааст. мо ӯро ба бемористони ҳарбии саҳроӣ фиристодем. бегоҳӣ ман ба аёдати ӯ рафтам. аз ҷароҳати бача бисьёр хун рафтааст. сармо ба ӯ сахт таъсир карда буд. бо вуҷуди ин кӯшиш менамуд, ки аз қисми мо бо ягон кас гапзанон кунад. маълум шуд, ки калисоро ана ҳамин бача тарконида будааст. писарам, вақте ки ман ҳикояти ӯро шунидам, дилам аз ифтихор ва хурсандӣ лабрез гашт. ба бача бисьёр раҳмам омад. бача 12 ё 13 сола буд. номаш Ваня Николаев будааст. падараш дар МТС-и ҳамин ҷо тракторчӣ буда, дар рӯзҳои аввалини ҷанг ба сафи армия рафтааст. дигар ҳамаи аъзоёни оилаашон дар қишлоқ монда будаанд. ҳамин вақт фашистон омада модари ӯро парониданд. мактаберо, ки Ваня дар он мехонд, оташ заданд. вай савганд ёд карда будааст, ки аз фашистон қасос мегирад. бачаи хурд бошад ҳам ақл доштааст. вай мефаҳмидааст, ки ҳанӯз фашистон зӯранду бо онҳо мубориза бурда зарба дода наметавонад. бинобар он гранатаҳо, моддаҳои таркандаи онҳоро оҳиста ва эҳтиёт шуда кашонида дар таҳхонаҳо руст мекардааст ва рӯзона худаш ҳам дар ҳамон таҳхона мезистааст. бачаи пурсабру тоқат иродаи мустаҳкам доштааст. қисми моро мунтазир шуда меистод. вай бовар мекард, ки мо бармегардем ва ниҳоят ба ҳамон рӯз мерасад. сабру тоқати ӯ натиҷаи худро медиҳад. акнун вай метавонист ба душман зарбаи сахттарин диҳад. вай гуфт, ки дар аввал мехост анбори яроқу аслиҳаи немисҳоро тарконад. баъд мебинад, ки дар зангулахона мавқеъ гирифтаанд. шабона пинҳонӣ ба калисо омада, вай дар он ҷо ҳамаи дарҳои даромаду баромадро медонистааст. ҳамаи аслиҳаи зиракона нигоҳдоштаашро оварда корнамоӣ кардааст. баъд худаш ба тарафи дарё мегурезад. фашистон аз паси ӯ тир паронида аз китфаш захмдор кардаанд. вай бошад худро ба сурохии ях гирифтааст. дар ин вақт фашистон аз зарбаи ҳамлаи мо пояшонро ба даст гирифта мегурезанд. аммо Ваня аз сурохӣ худаш баромада натавониста будааст, зеро ки аз захми вай бисьёр хун рафта беҳолу мадор монда шуда буд. писарам, мана он чӣ ки ман аз вай шунидаам. вақте ки вай ҳикоя мекард, дам ба дам духтур ба наздаш омада мегуфт, ки бас кунад, ба вай бисьёр гап задан мумкин не. вале вай сарашро ба ин тарафу он тараф ҷунбонида мегуфт: бинеда, пеш аз маргам ҳам гап назанам будааст. ин гапро гуфта қаноатмандона ва кӯдакона нозук механдид. нигоҳашро ба дуроду духта ғалабаи халқамонро, ки ба он ҳиссаи андаки худро гузоштааст, гӯё мунтазир мешуд. ту писарам, дар бораи ӯ ҳеҷ ғам махӯр. Ваняи мо зинда монд. ӯро табибони ҳарбӣ ба саф дароварданд.
вай акнун писари ҳамаи мо аст. мо ба ӯ либоси солдатӣ пӯшонидем, лекин вай нахост ки будёновкаи худашро иваз кунад. ин ба вай аз бобояш ёдгорӣ монда будааст. бобояш иштироккунандаи ҷангҳои гражданӣ аст. мана писарам ин будёновка аз бобояш ба вай ҳаққонӣ мондааст. ин писар сазовори номи бобо ва падараш будааст. писарам, инро бин ки се насли онҳо ҳамаи муборизони ҳокимияти советиянд. онҳо барои ғалаба ва бахту саодати халқ ҷонашонро, хунашонро дариғ надоштаанд. ленинчиёни ҳақиқиянд. ваня ҳоло пионер аст. пионерон низ фарзандони партия ҳастанд. партия ҷавону ҳам пир миллионҳо фарзанд дорад, ки онҳоро ғамхорона тарбият ва ба корҳои бузург тайёр мекунад. ин партия аст ки моро пеш мебарад, ба ғалабаҳои нав ба нав обу тоб медиҳад. бовар мекунам ки писарам, ту ҳам ватандӯсти ҳақиқӣ ҳастӣ. пас ту ҳам фарзанди содиқи партия мебошӣ. охир ватани советӣ ва партияи коммунистӣ ин ду маънои аз ҳам ҷудонашаванда доранд. фикру хаёл ва нияти дили одамони советӣ ҳамавақт бо партия як аст. партияи мо, писарам, ана бо ҳамин пурзур аст. ба ватан ва партия содиқона хизмат кун, писарам. ҳозир ту дар сохтмони муҳимтарин кор мекардаӣ. сазовори номи ин сохтмон бош. муфассалтар мактуб навис ки солдатҳо ба донистани рафти кори шумо шавқи калон доранд. эътимод дорам ки дар рӯзҳои наздик ҳамдигарро мебинем. бо ту аз ваня салом. вай барои мо фарзанд аст. ту бошӣ, ӯро ҳамчун додари худат дон. ман дар бораи ту ба вай бисёр ҳикоят мекунам.